салом бинандагони арҷманд. дар доираи татбиқи 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф, масъалаҳои обу экология ва таҳияи пешгӯиҳои асосноки илмии он мавқеи хоса дорад. раванди беҳтарсозии сифати таҳқиқоти илмӣ дар ин ҷода чӣ гуна аст ва навтарин дастовардҳои он кадомҳоянд? инак дар шумораи навбатии силсила барномаи таҳлилии камоли илм пешниҳодатон медорем. олимони мо дар моҳҳои июн, сентябри соли равон бо корҳои экспедитсионӣ, таҳқиқ ва омӯзиши вазъи имрӯзаи пиряхҳои Тоҷикистонро истифода аз маълумотҳои моҳворагӣ ва ҳавопаймоҳои бесарнишин анҷом доданд. ҷолиби қайд он аст ки бинобар ҳолати эпидемиологӣ марбут ба COVID-19 экспедитсияҳои имсола мустақилона бе иштироки шарикони рушди устувор гузаронида шуд. натиҷаҳои марҳилаи аввали таҳқиқоти экспедитсионии олимон нисбат ба пиряхҳои ноҳияҳои Лахш, Тоҷикобод ва Мурғоб таҳлил гардида хулосаҳои саривақтиро ба бор овард. асосии тағйирёбии иқлим ки тамоми ҷомеаи ҷаҳониро ба ҷунбиш овардааст, ин нишондоди асосии ин захираҳои пиряхҳо мебошад ва дар ин раванд ҷумҳурии Тоҷикистон пешқадамтарин дар сатҳи ҷаҳонӣ ҳисоб мешавад. барои он ки захираҳои пиряхҳои ҷумҳурии Тоҷикистон хеле ҳам зиёд ҳастанд. пиряхҳои Тоҷикистон яке аз неъматҳои бузурги табиат ба ҳисоб мераванд. масоҳати пиряхҳои Тоҷикистон 8,4 километри квадратиро ташкил медиҳанд, ки қариб ба 6% ҳудуди кишвар баробар аст ва калонтаринаш пиряхи Феченко ба ҳисоб меравад. захираи барфу яхи он зиёда аз 500 километри куби буда, ҳамасола зиёда аз 13 километри куби об тавлид менамоянд, ки баробар ба чоряки обҳои Тоҷикистон мебошад. 5 экспедисия ташкил кардем ки яке аз пиряхҳое ки дар Помири шарқӣ буд онро омӯхтем ва дигар пиряхе ки дар болооби дарёи Варзоб ва дар муқоиса мо муайян намудем ки агарчи боришот дар болооби дарёи Варзоб хеле ҳам зиёд мешавад ва баъзан то 2,5 то 3 метр барф баландӣ барф мерасад, лекин коҳишёбии пиряхҳо дар болооби дарёи Варзоб ва дар болооби дарёи Зарафшон хеле ҳам зиёд дида мешаванд. дар Помири шарқӣ бошад пиряхҳо кам андар кам коҳиш ёфтаастанд. пиряхи зулмард дар Помири шарқӣ ҷойгир шудааст. аз мушоҳидаҳо маълум шуд ки дарозии ин пирях 4 километр буда, ҳаҷми он 3,5 километри квадратӣ аст. аз қисми забона 1,5 километр роҳ аст. мувофиқи феҳристи пиряхҳо, ҳавзаи дарёи Варзоб 112 пирях дорад, ки масоҳати онҳо 36,1 километри мураббаъ аст. танҳо дар дарёи Майхӯра 25 пирях вуҷуд дорад, ки калонтаринаш пиряхи якарча ба ҳисоб меравад ва дар баландии 3800 метр аз сатҳи баҳр воқеъ аст. тибқи мушоҳидаҳо аз тарафи шимолу ғарб то 10-15% кам шудааст. таҳлилҳо нишон доданд ки пиряхҳои Тоҷикистон дар натиҷаи тағйирёбии иқлим дар асри 20 воқеан ҳам ҳаҷми назарраси худро аз даст доданд. пиряхҳои хурди дорои масоҳати камтар аз 1 километри квадратӣ, ки аз маҷмӯи умумии пиряхҳо 80%-ро ташкил дода, 15% масоҳати яхбандиро ишғол менамоянд, бо суръати бештар об мешаванд. махсусан ба он пиряхҳои воқеъ дар водии Зарафшон ва болооби Кофарниҳон дохил мешаванд. қобили қайд аст ки асосан пиряхҳои хурди дорои масоҳати камтар аз 1 километри квадратӣ дар водии Зарафшон ва болооби Кофарниҳон ҷойгиранд. ҳоло дар чандин пиряхҳои кишвар GPS насб шудаанд, ки тавассути он расмҳои моҳворагӣ бо расмҳои экспедитсионӣ муқоиса гардида нуқтаҳои хавфноки он дақиқу пешниҳод мешаванд. инак нахустин дастовардҳои бесобиқаи илми тоҷик барои таъсири тағйирёбии иқлим ба пиряхҳо манзуратон мегардад, ки дар раванди гармшавии глобалӣ ниҳоят муҳиманд.
ҳисобҳо нишон медиҳанд ки масоҳати пиряхҳои ҳисору олой дар нимаи асри 20 наздик ба 30% кам гардиданд ва обшавии аз меъёр зиёд ба пиряхҳои масоҳаташон камтар аз 1 километри квадратӣ таҳдид намуда истодааст. Масалан, пиряхи зарафшон аз соли 1927 то соли 1991 зиёда аз 2 километр коҳиш ёфтааст. мувофиқи пешгӯиҳои мутахассисон то соли 2050 сатҳҳо пиряхи ҳавзаи дарёи зарафшон ва аз 20 то 30% тамоми пиряхҳои тоҷикистон пурра об шаванд. таҳлилҳо нишон доданд ки масалан дар қутби шимол зиёда аз 1 миллион километри квадратӣ пиряхҳо коҳиш ёфтанд ва ин коҳишёбӣ дар қисми ҷанубӣ дар антарктида ҳам дида мешавад ки кандашавии хеле ҳам айсбергҳои бузург ки ҳаҷми онҳо зиёда аз 50 километри квадратӣ ҳатто 1500 то 2000 километри квадратиро ташкил мекунад. чини айсбергҳои бузург. айни замон пиряхҳои кӯҳӣ 3 маротиба тезтар аз 50 сол пештар об шуда истодаанд ки зарари худро ба ҷомеа ва инфрасохтори он кишварҳои болооб мерасонанд. пиряхи хирсони ноҳияи ванҷ аз сатҳи баҳр дар баландии аз 2900 то 4690 метр ҷойгир буда, дарозиаш 15,8 километр ва масоҳаташ 25,3 километри квадратӣ аст. бояд бигӯям ки пиряхи хирсон ба пиряхҳои ҳаракаткунанда дохил шуда, ҳаракати он дар солҳои 1951, 1963, 1973, 1989, 2001 ва 2011 ба қайд гирифта шудааст. масъалаи дигаре ки имрӯз ҷомеаи ҷумҳурии тоҷикистонро ба он рӯ овардааст, ин пиряхҳои ҳаракаткунанда ва аз ин лиҳоз мо онро дар зери назорати худ гирифтем ва бояд ҳаминро қайд кард ки реперҳои маҳворагӣ дар онҳо ҷойгир шудааст ва ҳаракати онҳо дар зери назорат мебошанд ва инро мо бояд ки ба тариқи куллӣ ба роҳ монем барои он ки ҳаракат кардани пиряхҳо ин яке аз хавфҳои зиёд ҳастанд ва таҳлилҳои олимони ҷумҳурии тоҷикистон ва таҳлилҳои экспертҳои байналмилалӣ нишон медиҳанд ки хисороте ки ба маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ҳаст аз 3 то 5% ташкил мекунад ки ин хеле ҳам харари зиёд ба иқтисодиёт мебошад ва аз ин лиҳоз ҷумҳурии тоҷикистон яке аз пешсафҳо мебошад оид ба омӯзиши пиряхҳо. ин пиряхи бузург ки ба гурӯҳи пиряхҳои ҳаракаткунанда дохил шуда метавонад роҳи маҷрои дарёи абдуқаҳҳорро баста ҳавзҳои бузургро ба вуҷуд биёрад, кандашавии чунин ҳавзҳо ба иқтисодиёт ва хоҷагии халқ хисороти зиёд оварда метавонанд. аз ин рӯ ба роҳ мондани омӯзиш, мониторинг, пешгӯӣ ва сари вақт расонидани маълумот ба ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва сохторҳои дахлдор имконият медиҳад ки хисорот дар ин бахш коҳиш дода шавад. омӯзиши ҳолати мувозинати пиряхҳо ки бо усули пармакунӣ ва гузоштани реперҳо дар чуқураи 6-8 метр ҳамасола гузаронда мешавад, собит кард ки боришот дар минтақаҳои кӯҳӣ нисбатан кам буда, соли ҷорӣ захирашавии ях низ нисбатан кам ба мушоҳида расид. омӯзиши қабати барф нишон дод ки боришот нисбат ба солҳои гузашта аз 30 то 45% камтар аст. асоси ҳама пиряхҳо ва обҳоро боришот ташкил медиҳад. боришот дар раванди тағйирёбии иқлим ин яке аз мавзӯъҳои асосӣ мебошад. барои он ки боришот дар маҷмӯъ агар гӯем боришот умуман кам мешавад, лекин шиддатнокии онҳо зиёд мешавад. аз ин лиҳоз созмони байналмилалии оби ҳавошиносӣ пешниҳод намудааст ки мисол пеш боришотро дар давоми 1 сол, 1 моҳ ё ки 1 рӯз таҳлил мекарданд. имрӯз созмони байналмилалии обҳавошиносӣ таъкид мекунад ки мо бояд дар давоми 1 сония 1 дақиқа онро обзорем. аз рӯи боришоту намнокшавӣ ҳудуди тоҷикистон ба ду минтақаи иқлими хушк ва минтақаи сербориш ҷудо мешавад. дар минтақаи хушк боришоти солона аз 50 то 300 милиметр ва дар минтақаи сербориш аз 900 то 1800 милиметр ва ҳатто зиёдтар мерасад.
чунин натиҷаҳои бесобиқаи илмҳои техникӣ на танҳо таҷрибаи нодири тоҷикистони соҳиби истиқлоли мо дар роҳи ривоҷи манфиатҳои милливу давлатист, балки дар баробари ин омили муқтадири роҳандозии тадбирҳои самаранок оид ба сабуксозии паёмадҳои тағйири иқлим ва муттаҳидсози талошҳои тоҷикистон дар сатҳҳои минтақавӣ ва байналмилалист. ҷолибу ифтихорафзост ки дар ҳайати экспедитсияҳои сафарбаргардида бонувон низ иштирок доранд. пешниҳодоти натиҷаҳои солонаи маркази омӯзиши пиряхҳои академияи миллии илмҳои тоҷикистон бароямон собит сохт ки бонувон дар раванди тадқиқоту коркарди натиҷаҳои илмӣ саҳми босазо мегузоранд. бо дидану дарки чунин натиҷаҳои фарҳехтаву иқрорсоз ҳар як фарди баору номуси миллат ба ваҷд омада ба сифоти воқеан бемислу бебадали давлатдории муосир дар муттаҳидсозии миллат таконбахшии потенсиалҳои ташаббускору созанда ва дурандешиву давлатсозии хиратмандона беихтиёр қоил шуда эҳсоси ватандӯстиву худшиносиаш боло меравад. дар татбиқи дастуру тадбирандешиҳои пурмояву самимона ташаббусгирии бешаку бебоконаи бонувон низ дар чунин роҳи басо пурхатару сангин ба қавли мардона баёнгари имрӯзи пурсаодати миллат аст. ин ҳама агарчи нишонаи боэътимоди ҳукумату давлат ба нерӯ, ақлу заковат, садоқату самимият ва ҷуръату ҷасорати занону модарони тоҷик аст ки занонро ба нигини пурҷилои тоҷи миллат шабоҳат додаанд, ҳамчунин ба фардои дурахшонтари давлату миллат моро бовар мекунонад. зеро минбаъд нахуст мураббиёни насли тоҷик акнун худ тарбият дидаанду тарбиятгари фарзандони тавонманд дар пешгириву бартарафсозии таъсири ҳаводиси манфӣ ва моҳирона табдил додани талхиҳо ба шириниҳо. роварем ба моделҳо умад ҷумҳурии тоҷикистон аз рӯи моделҳо хеле ҳам душвор аст пешгӯӣ кард, барои он ки аз сатҳи баҳр мо аз 300 метр то 7000 метр ҷо дорем ва ин аз нуқтаи назари ҷуғрофӣ хеле ҳам дигаргун аст. аз ҳамин лиҳоз пешгӯиҳое ки ҳастанд камтар аст, яъне ки дурустии он. барои ҳаминам ҷумҳурии тоҷикистон яке модели асосӣ дар сатҳи байналмилалӣ ба ҳисоб меравад ва умуман олимон ҳаракат мекунанд ки моделҳои худро дар инҷо омӯзанд. ҳоло олимон дар мавзеи кӯли қарокул ки зери он пиряхи бузурге мавҷуд аст корҳои мушоҳидавӣ, илмӣ ва гидрологиро роҳандозӣ намуда истодаанд. кӯли қарокул дар доҳияи мурғоб яке аз кӯлҳои калонтарини минтақаи баландкӯҳи тоҷикистон ба ҳисоб рафта масоҳаташ 280 километри квадратӣ ва чуқурияш 236 метр мебошад. ҳаҷми он зиёда аз 26 километри кубиро ташкил дода тақрибан 1,5 баробар аз кӯли сарез калонтар аст. чуноне медонем ҳаҷми кӯли сарез 16 километри кубиро ташкил медиҳад. ба ин далел қобили зикр аст ки кӯли сарбастаи қарокул асосан аз пиряхҳо сарчашма мегирад. таҳқиқот нишон доданд ки обнокии ин кӯл соли 2020 нисбат ба соли 2019 камтар аст. дарёҳое ки ба ин кӯл мерезанд асосан мавсимӣ буда соли ҷорӣ камоб буданд. мувофиқи мушоҳидаҳо об дар ин дарёҳо бояд моҳи июл пайдо мешуд, вале имсол танҳо моҳи август об ҷорӣ шуд ки ин нишони камборишӣ ва сард омадани соли 2020 дар ин минтақа мебошад.
географическое общество дар баъзе сарчашмаҳо ва дар байни одамони маҳаллӣ ҳамчун кашолаях маъмул аст. ин пирях дар ҳавзаи дарёи ванҷ дар мавқеи якҷояшавии қаторкӯҳҳои дарвоз ва академияи илмҳо ҷойгир аст. пирях аз ҷиҳати бузургӣ шашумин пиряхи азими помир ба ҳисоб меравад. масоҳаташ 64,4 километри квадратӣ ва дарозиаш 24,2 километр буда, нуқтаи баландтаринаш 6615 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир аст. ҳангоме ки мутахассисон дар бораи тағйирёбии иқлим мегӯянд, не ки ин болоравии ҳарорат аст, пастшавии ҳарорат аст, яъне ки ноустувории ҳарорат дида мешавад. ва аз ин лиҳоз мо бояд ки таҳлилҳои ҷумҳурии худро дошта бошем ва пешгӯиҳоро мувофиқи моделҳое ки ҳаст ҳозир вуҷуд доранд ва умуман ин моделҳо чунон нишон медиҳанд ки то соли 2030 мумкин аз сабаби боришот ва ҳарорати ҳаво умуман ягон тағйиротҳо дида мешаванд. умуман агар мо аз ҷиҳати агар рӯ оварем ба моделҳо, умуман ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯи моделҳо хеле ҳам душвор аст пешгӯӣ кард, барои он ки аз сатҳи баҳр мо аз 300 метр то 7000 метр ҷо дорем ва ин аз нуқтаи назари ҷуғрофӣ хеле ҳам дигаргун аст. воқеан таъсису фаъолияти босуботи маркази омӯзиши пиряхҳои академияи миллии илмҳои Тоҷикистон беҳтарин дастоварди истиқлол ва такони ҷиддии илмӣ тоҷик то равнақи низоми давлатдории миллии мо дар раванди босуръати ҷаҳонишавист. зеро маҳз илм бузургтарин маъво, асоситарин мафҳум ва маъхазест ки ҳаёту инсоният бо он пайваставу шукуфост. махсусан дар шароити қувват гирифтани равандҳои ҷаҳонишавӣ ва тағйирёбии иқлим, маҳз илм чун сипари инсону ҳастӣ сарчашмаи ҳалли мушкилоти ҷомеаи муосир нақш мебозад. аз ин нуқтаи назар қобили дарку ифтихор аст ва шукргузорист ки пояҳои қудрати Тоҷикистон ҳам аз неъматҳои табиӣ ва ҳам аз нерӯи зеҳнӣ сарватманди мо бо илм барҷаста мегардад. истиқлоли мо воқеан неъмати бебаҳост ки бо ин дороии нодири хеш ҳадафҳои бузургу созандаро амалан татбиқ менамоему аз он ҳар рӯзи мо созандагист. бале, ҳар рӯзи мо тасмимеву ҳар рӯзи мо кунун тадбирест. мо ҳам худ месозем ва ҳам ба дигарон меомӯзем. дар ин замина натиҷаҳои басон назаррасу нодири маркази омӯзиши пиряхҳоро ки дастоварди илми тоҷику қудрати рӯзафзуни давлатдории навини миллист алҳол пешниҳодатон мегардад. дар роҳи татбиқи барномаи давлатӣ оид ба омӯзиш ва ҳифзи пиряхҳои Тоҷикистон барои солҳои 2010-2030 10-солаи байналмилалии амал ва барои рушди устувор солҳои 2018-2028 маркази омӯзиши пиряхҳо корҳои экспедитсиониро ба роҳ монд. захираҳои барф ва пиряхҳо асосан яке аз масъалаҳои асосӣ мебошанд, барои он ки пиряхҳоро охирон мартаба соли 57 омӯхта шуда будам дар раванди соли геофизикӣ ва дар ин раванд мо таҳқиқотҳои бунёдии худро ба роҳ мондем. имрӯз бо дар назардошти тағйирёбии иқлим ва обшавии пиряхҳо ба омӯзиши масъалаҳои обу экология ва таҳияи пешгӯиҳои асосноки илмӣ дар ин бахшҳо диққати ниҳоят ҷиддӣ зоҳир мегардад, то ки барои беҳтар кардани сифати таҳқиқоти илмӣ дар ҳама институту марказҳои илмии академӣ дастовардҳои назаррас ба бор оянд. инак аз муҳимтарину бебадалтарин масъалаи ҳастӣ об ва дурнамои захираҳои обии мамлакат бар пояи илмии асосноку қутбнамои фаъолияти дурандешонаву босамари ҳар як фарди кишвару ниҳоят сайёра матраҳ менамоем. дар шароити тағйирёбии иқлим ки масъалаи ҳифзи манбаъҳо ва захираҳои оби тозаи ошомиданӣ ба яке аз мушкилоти асосии мардуми сайёра табдил ёфтааст, Тоҷикистон дар ин самт ҳамчун кишвари ташаббускор ва пешсаф дар арсаи ҷаҳонӣ эътироф гардидааст. ҷаҳониён аз ин дарак доранд ва пешниҳодҳои пайдарпайе ки
چی در سطح ملی و چی در سطح منطقوی و اینچنین بین المللی شده ایستاده است. این از نفوذ جمهوری تاجیکستان درک می‌دهد. امروز رسیدن به رشد استوار، شکوفایی و امنیت توسط همکاری عاقلانه و ثمرناک در ساحه آب، همکاری که بر پایه اعتماد متقابله و به نظر گرفتن طلبات و نیازهای همه جانب‌های منفعت‌دار، اینچنین جستجوی منتظم راه‌های بهتر نمودن مکالمه و همکاری اساس یافته است، میسر می‌گردد تامین گردیدن پیشرفت واقعی در این ساحه‌ها از هر یک ساحه سیاره اراده قوی سیاسی، ذخیره‌های کافی و تصمیم‌های دراز مدت را تقاضا می‌کند. با علم رشد کردن و پرثمر گردیدن فعالیت سیاسی و اقتصادی و فرهنگی مملکت گواه بزرگی و قدرت استقلال دولت است. امروز دوباره عالمگیر شدن ملت کهن تمدن تاجیک با علم‌های مخصوصاً تکنیکی باعث خوشبختی و سرافرازی هر یک فرد این ملت است که البته محض با شرافت صاحب استقلالی به دست آمده است. این است که ماهیت و افضلیت روز افزون استقلال در قلب و درک هر یک ساکن مملکت به تدریج ارزش بیشتر کسب نماید و گواهی با اعتماد فردای درخشانتر این دولت و این ملت پرسعادت می گردد. باشد که از چنین سرجمعی، بیباکی و تشبثکاری عالمانی این روندهای تحقیقاتی علم دستاوردهای بیشتر دولت و ملت را معتبر عالمیان گردانیده به زندگی، روحیه و سازندگی هر یکی ما تأثیر و اعتماد قوی تر ببخشد. خیر بینندگان ارجمند، تا دیدار بعدی خانه آباد و تن صحت بمانید.